Должно метем, ки что ту буромадӣ, чӣ кардӣ, натарсидӣ, яъне тоже шоу буд, просто нереально. Маълум ки всё равно мепартофт, ты як хелӣ. Но чӣ гуфтани буд? Мақсад, ба фикрам, дар ин ҷаҳони реп, ба фикрам, якум бор шудага, ки 6-1 батл шудага. Ба фикри ман, набудагиам хеле хуб. Это тоже ям натарсидан дар кор, натарсидан. Ман мумкин намекардам, ту ки як тонисти, оли беол бегазам. Илтимос, илтимос. Ана барои туда мегӯем, ки молодец, зуд буромадӣ, хай, қудрат кардӣ, буромадӣ против бачаҳои хезе. Ҳама тарафа медонем, ки ё сахтани, ё 100%. Молодцы. Хай, это шоу. Ба фикрам, бояд кунем, ҳама каса мара гӯш кунед як бор, бачаҳо, илтимос, илтимос. Сар аввал ҳама одамем, баъд ҳама инсонем, тоҷикем, тоҷикистонием. Илтимос, ҳами реп батл хеле дар рамкои ҳами реп беста. И ҳами мусобиқаи гапай, душманӣ нашава, илтимос, илтимос. Бо ҳами тараф худмона пас қариб бозина ҷанг мешид. И шоу-а, ира бояд слишком, слишком хеле наздик ба дил нагирӣ, ки хеле душманӣ неста. И шоу-ай, касе хушбутар кард, зудтар кард, ҳавай бирид. Дар инҷа маълум буд, 6-1. Барои ма хезе дадодистам. Салом алейкум. Ман пеш аз бебатл, вале батл нашида, вале 5 балл дошт, барои ки шаш кас батл кардиста. Барои чи? Барои ки рӯз агар мисол шахе кади як шахе батлера исагера, на самом деле батлера ё батлери сахтан, ё як против ю шаш.